салом дӯстон ва як сайти дигар аст барои пулкоркунӣ. Дар ин сайт бошад мо заданиёро кор мекунем ва пулкор мекунем. Ссилка барои регистратсия кардан дар поёни видео мешавад. Ва заработата зер мекунем ва дар инҷа серфинг сайт ҳай тарзи якуми пулкоркунӣ серфинг сайда медроем ва дар инҷа чанд намудастай ва динамиша мо зер мекунем. Дар инҷа приступид к просмотра зер мекунем ва таймери мода нишон медиҳад. Таймер чиданаш 18 мекунем. 15 сония меравад таймер ва баъди таймер будчидан дар баланси мо пули даркорӣ мегзарад. Ва ин инҷа таймер будчид нами як савза ай тарафи дасти чап ба рост мебарем ва отправита зер мекунем. Ва ина дар баланси мо пул гузашт ва мо метавонем сайта маҳкам кунем. Ва инҷа нишон медиҳад ки дар баланси мо чанд қадар пул гузаштааст. Ва ин хел сайтҳоро тамошо мекунем, пулкор мекунем. Ва дигараш бошад тарзи пулкоркунӣ переход астай. Перехода зер мекунем ва дар инҷа ҳамина чандта сайтҳо ҳастай ва мо якша интихоб мекунем. Ё ман нами 13ша интихоб мекунам ва дар инҷа бо сайти хича реклама кардагӣ. Дар инҷа метавонем гуфтагӣ ки мисол сделать 25 любых оплачиваний действий, короче, YouTube контакт ва короче дар инҷа бо шумо дополнительный пулкор мекунем. Ва ина 14:00 дашти баланси ма гузашт. Вақте ина мисол зер кардем дар инҷа да таймер нишон медиҳад. Ина 5 4 3 2 то ҳамин таймер буд чиданам мо 18 мекунем. Таймер буд чид маҳкам мекунем. Тамом. Ина дар баланси мо пул мегзарад. Ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад читени письмия. Читени письмия зер мекунем ва ина дар инҷа мо да сета нишон додагӣ. Нами якумша интихоб мекунем ва инҷа приступид к читению. Ва дар инҷа гуфтагӣ ҷа навистагӣ. Дар инҷа бошад навистагӣ дар поён бошад чӣ бояд вопрос. Что вам нужно делать? Дар инҷа мисол 11 декабр компания официальный вид. Ва инҷа да бошад инҷа выберите правильный вариант ответа. Ва инҷа савол аста. Инҷа гуфтагӣ ки ҷавобша гап занед. 3 вариантае. Инҷа мехонед. Это свободный кликер прямо твоим телеграм. Надо тикать. Инҷа интихоб мекунем тикать. Ва дар инҷа ҳамин хел рекламаро нишон метамуда 18 сония 18 мекунем ва буд чидак пул дар баланси мо мегзарад. Ва ина 3 сонияи дига мондак ва ина вақт буд чид ва мо ҳам хел аз тарафи дасти чап ба рост мегзаронем. Отправита зер мекунем ва дар баланси мо пул мегзарад. Ва метавонем инро маҳкам кунем сайта. Ва ҳамин хел мо тамошо кардан мегирем ва бо дар инҷа ҳам пулкор кардан мегирем. Вақте вай заданиё буд чид. Ва дар инҷа выполнение задание ҳастай. Дар выполнение задание бошад шумо пул бисёртар кор карда метавонед. Дар инҷа бошад ина то заданиё ҳастай ки 40 рубл. Махдум задании 30 рубла кор кардагӣ аст. Инҷа лайк, комментарий дар контакт. Инҷа мисол инҷа чандта заданиё ҳастай. 13 рубл, 2 рубл, 1, 20 кадомеш ки шумо метавонед ҳамошро интихоб мекунед. Ва инҷа вақте ки шумо ягон заданиеро кардед ва шумода пул гузашт, дар инҷа шумода сообщение меояд. Ва ина биё лайк, комментария мехонем кани чӣ гуфтагӣ. Ва ина мисол ба ин ссилка мегӯям меред. Ин ссилкаро мекушоед, контактта нишон медиҳад ва лайк мемонед, комментария менависед. Инҷа имя пользователя, яъне номи худтон, номи ки контактон менависед дар инҷа поёнашда. Вақте начал выполнение кардед, поёнда ҷои нависан пайдо мешавад. Роҳӣ мекунед ва пул вақте бинад, пулро дар баланси шумо мегзаронад.
ай нозимони сообщениро мехонем, кани дар сообщенӣ чӣ омадагиай. Инҷа ман задани буд карда будам ва одобрено. Ижбошай истек срок выполнения тест. Ва ҳамин хел заданиёро буд мекунем ва пул кор мекунем дариҷа. Ва дариҷа бошад пул бисёртар кор мекунем. Ва заданиёро бошад дариҷа камтар қиимтар ҳастай. Аз осонсаршида то заданиёи қиимтар. Прохождение тестов. Дариҷа ҳамин хел заданиё ҳастай. Инҷа медируем. Пропустита зер мекунем. ва дариҷа мехонед чӣ дар кори кадом вариантҳо интихоб мекунед. Отправить отчёт мекунед. Инҷа мехонед маша. ва заданиёи YouTube ҳаста. YouTube и агар шумо вақте нав кор карда бошед, заданиёи YouTube осона, барое ки дар YouTube ягон мушкиле надорад, коркунишам осонтара. Инҷа гуфтааги отметить изображение с скрипками, яъне ки сурати скрипкаро интихоб кунем. Мега ина интихоб мекунем. Пройти проверка зер мекунем ва заданиёи YouTube ба мо заданиёи YouTube нишон медиҳад. ва дариҷа нархошо навистагиай. Метавонем ҳамин заданиёро бигзарем ва пул кор кунем. ва инша интихоб мекунем. Приступить к просмотру зер мекунем ва мо да задани YouTube нишон медиҳад. ва то агар мо плея зер накунем, таймер кор намекунад. ва ина плея зер мекунем. Таймерам кор мекунем. ва ин видео бисёртар 32 дақиқа ва таймер мечун метавонем сайтава дар баланси гузашт дариҷа нишон медиҳад ки дар баланси мо пул гузаштагам. хе заданиёи YouTube кор мекунем ва дар YouTube заданиё бисёр ҳастанд. Мо метавонем ҳатто аз 100 то бегаҳа кор кунем. Мумкин ки тамом нашавад, барое ки инҷа 4088 задани дар YouTube ҳастанд. бо заданиёи рутубам ҳастанд. дар YouTube хай камтарай, ям ҳамин хелай. 10 сония 11 12 14 инша ма гузаштагим 11 просмотр мекунем. Приступить к просмотру зер мекунем. Айна 5 сония то вақте ки мо плея зер накунем, и 5 сония кор намекунад. Плея зер мекунем. ва таймерун накор кард. Jade knows where we might be able to get more antizin. I'm supposed to meet her in one of the boxcars near the school. Зер мекунем. дар баланси мо пул гузашт. Тамом махкам мекунем сайт. заданиёи контакт ҳастанд. барое ки заданиёи контактро бигзарем, мо бояд ки дар инҷа насиги вам надо привязать контакт в разделе мои личные данные. Личные данные медируем, контактро добавить мекунем ссилкаша ва заданиёи контакт дар инҷа пайдо мешавад. ва дар инҷа offers ҳастанд. Offers-ро медируем ва offers дар инҷа опросҳо ҳастанд. Саволу ҷавоб ҳозир нестанд. Вақте пайдо шуд, шумо медируед саволу ҷавоб ба саволҳо инҷа навистагиае ки чӣ кор кардан дар кора саволҳоро ҷавоб медиҳем ва пул кор мекунем. ва вақте ки пул кор кардем, инҷа балансмон нишон медиҳад. ҳозир айман нулай. ва ввести средства мекунем, дар основной баланс мегзаронем ва баъди метавонем дар кошелокмон бигирем. ва ҳамин расширение дора ҳамин сайт наработа расширение зер мекунем. Интернет магазини хронда пайдо мешавад ва дар инҷа расширениеро установка мекунем ва бо воситаи расширение бо коркунии мо осонтар мешавад. ва ба инҷа конкурс от реферала ҳастай хаиш инҷа нишондагиай мехонед чӣ дар кора. бонусҳо мисол вақте регистратсия мекунед чорни список ҳастай.
даҷа рекламодатело метавонанд рекламаҳои хучона партоянд дар ҳамин сайт ва реклама кунанд сайти хучона. Инҷа каррери лестница дорам ва ина ҳозир ман 6 балл дорам. Инҷа гуфтаги ки заполнять личный данные, имя, пол, дата рождения, за это получаете плюс 5 баллов. Вақте ки мисол ном, фамилия менависӣ, ному фамилията нависӣ, соли таваллудта 5 балл кор мекунӣ ва дар баланси ман 6 балл аст. Ва вақте ки мисол реферал ягон каса ба силкаи шумо регистратсия мекунад, 2 балл кор мекунем ки привет, средства основного счета на рекламные за каждые 10 рублей 1 балл. Яъне ки вақте ки ай основной счет дар реклама пул мегзаронӣ, ай 10 рубл 1 балл дар баланс дар инҷа мегзарад. Барои ҳар як заданиёе ки кор мекунед, инҷа дополнительный балло гузаштан мегирад. Балл бошад барои пул гирифтан ба шумо ёрдам мекунад. Инҷа мои аккаунт ҳастем, мои аккаунтро зер мекунем ва дар инҷа ном, фамилия, мисол ҳама дар бораи шумо нишон дагем ва дар инҷа бошад дар ҳамин кашлокотона регистратсия мекунем ва ина кашлоки пулотона метавонед бигиред дар кашлоки WebMoney ёки YouMoney, Kiwi, мобилный телефон, номерои телефон ва ёки кашлоки Payer ёки карта дошта бошед, дар карта ёки USDT-та метавонед пулотона бигиред. ва барои пуломона гирифтан вести средствада зер мекунем ва вақте ки вестиро зер кардем, кашлокора нишон метаҳад ва чанд қадар пул кор кардан дар кораи барои гирифтан. ва барои пул гирифтан бисёр дар кор нест, 50-60 рубл кор кардем метавонем пуломона бигирем. ин 50-60 рубла дар ҳамин 1 соат 2 соат хай зависид ай тарзи пулкоркунитон мекунад, ай тарзи опыттон чанд қадар опыт доред дар ҳамин сайт. Ина WebMoney 50 рублай, телефон боша 60 рублай, Payer хай ҳозир кор накардесай, Perfect Money надорум хайма кашлок, Kiwi-ам надорум. Мисол 50-60 рубл кор карда ё дар телефонтон ё дар кашлоки WebMoney-тон метавонед бигиред пулотона. ва ҳозир дар баланси ма 34 рубл 52 копейка. Агар 50 рубл кор кардам ва ман пулома мегзаронам ва боз як видеои дига мекунам. Инҷа менависед чанд қадар суме ки дар кор кардам. Метавонед 200 рубл кор карда бошед, 200 рубл бигиред, 1000 рубл чанд қариб менависед. ва ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.